Салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Нилуфар бинам онҷо худаш тоқа. Нилуфар куҷо рафтен онҷа худтон тоқа? бо олучаканӣ рафтаю? пеш падаес биё ҷона диди ҳеч кай неста беринда. Ҳа кани духтарак все уже я пашача ёфта тамом акам. имрӯзи дарозрости гап дӯстони азиз, ма умуман ягон кор накардем. То ҳами бегоҳа фақат кӯдако кати шиштем, бозӣ кардаву, телевизор тамошо кардаву, дига аин зиёд ҳеҷ кор накардем ва барои видеоам низ накардам. беҳад имрӯз ҳаво вазбин будам, хеле бемадор, кӯдако низ фақатам ғелидагӣ. рафтем кухни равем, вай бегони рӯз шуда ягон чӣ тайёр кунам гуфтесам, намедонам ки чӣ тайёр кунам. умуман ҳамаи даҳози фикр да ки тез ягон хӯроки осонак тайёр кунам, аз инҷо камтар ҷамъ кунам баъд. ва ман инҷода каме мехоҳам картошкаву гӯшт сирх кунам, пиёзи свежи кати, яъне пиёзи наву, картошкаи нав кати. Ростига бисёр намехоҳам кардан, камтарак мехоҳам кардан, барое ки картошка манда маъқул нест ки як рӯз ду рӯз бо гарм кунӣ хиршами свежи бошад, гарма как бошад гӯем. нон кати мефурад хирид ва хеле руғандора ки хушрӯҳа гӯем. хел бо пага гарм кунӣ паги дига намеша, барои камака мекунам бо пага абети ягон хӯроки дига насиб мекунем. пиёзаш сирх шавад, баъд гӯшташ андозам, картошки нава тоза карда монам. Нилуфар ҳами нилуфара мегӯм ки кӯча биромадӣ дур нарав, намешад ҳар дафъа масалан кӯдакои ман ҳозир берун бировардамшона 1 соат гаштем, дуромадам гуфтам ки ягон хӯрок тез пазам гуфтам. баъд нилуфара хайси овуша алда сулда карда дуровардемша. нилуфара гуфтам ки ҳамин ҷоҳо да ҳамин территорияда гард, нилуфар гум ҳангу бо нест, бо ҳами қаъай пеши дом пушти дом нилуфар нест гум. бо авқотама партфтаму биромадам кофтамша, ба зур ёфта овардамша, ба ай қаҳрама гирифтам дуровардамша хона. гуфтам бас дига кӯча намебироӣ. анами хел дӯстони азиз, беҳад охи хай калонак бошад, синфи там 2, 3, 4 бошад, хай мониша ҳо охи ҳози майдаи бадай намехом хеле сартиамша. нилуфари хе одам нестай ки равад богашта биёд хона. ягон ҷо ягон кас фарёдаш кунад мерад, хони ягон дугонаҳош мерад, намегӯяд ки ман хони вай рафтестам, ки унҷо рафтестам. не рафт, тамом гум шуд, намеёбиша ягон ҷо. чо кардӣ? вай чие пешашда? чи? ай почаш кашола накуна охи вай баде. ай пуштиш телатех, ай почаш вай нак почаш дар мекуна. бо инаш довольняй клиқои апашда. ман қами мошинча намекунам. остан илу назаниша. инаш тайёр. оста поча назанам. ман ҳозир ждат кардам ки ужин тайёр шавад. пазар картошка пухтагӣ ҳастем, масалан боғишро мулоимак шавад, баъд вай кунамша. тим шонаю як бора баъд роварда сарошону шамшахай. ҳала мехоҳам камтар бодринг майда кунам кӯдакода. бас ҳам хеле мошинча намефурад, ғар бас ба ҷо мекунам бо меёбанд, ба ҷо мекунам бо меёбанд. ами мошинча сиёвуш мана машашда сиёвуш мегӯяд. сиёвуш хӯрад ва месимта. ман сар шуд. обте нонте на оббозӣ када биромадан. ҳам мегӯӣ бо ин дафъи дига оббозӣ кунӣ дурои бо ҳами аҳвол.
намемонад ки сараша шӯӣ руша шӯӣ ҳозир либосашона мепӯшанд ин халат уже нилуфарда ин нилуфар 2 сола буд гирифта будемша ҳамин халата ай Россия мана бинед аллакай калтача шудагиаша мегӯм ки ягонтаи дига гириб нилуфардаи ва ина сиёштутси сер кардӣ бача басаку биё апашта те либосаша пӯшонем ам хеле ба хеле сар мешавад я бад шуна пӯшондан дар кор ношуна гирифтан дар кор темада биё бо апаштам те охи апашта наметӣ апашта наметӣ ва дига апаштада ҳичи наметиад қанд наметиша апашт не сиёвушози апашта метиада дӯстони азиз ман мӯи сари нилуфара шона кардам хушрӯ ва хела дароз шуда мана моҳош вай рости гап намехоҳам моҳоша бридан ё ки вай кардан умуман гӯем тирамоҳу тобистон шавад хе кам камакиша мебураму тамом аин зиёдаша хе калта ё ки ягон вай стрижка намекунам шуна ман умуман ягон бор стрижка накардамша фақат ами поёнша мебурам тамом ва чӣ хел гӯям намехоҳам кай хай худаш калон шавад агар ки хоҳад брида масалан партофтан марҳамат ман маҷбур намекунамша ки ҳама вақт мӯи дароз кати гардад ҳозир ки кӯдак ҳастай ман худам ай уҳдаи масалан шона кардан бофтан нигоҳ кардан мебурам барои ҳамин ман мехоҳам ки моҳошам хеле дароз бошанд хушрӯ бошанд ки ман худам шонаш мекунам ман худам мебофамша ман худам нигоҳ мекунам гӯем моҳоша ман ҳеҷ вақт мӯи партофтагӣ хеле вай намекунам нилуфара ҳама вақт моҳоша ҷамъакак нигоҳ медорам ки то ки худаша масалан пеши рушдаю ва ёшта набиёд лекин моҳош беҳад беқувват ҳастанд ранги худаш барин вай тинук ҳастанд ман ҳамиқа масла кардам ҳамиқа мана витамин додамша нилуфарда барои моҳош не ки бо всё равно ҳама хел ваяй ҳозир аёдам биромада имрӯз моҳошда масла кунам аллакай шона карданаш қин шудестай ва ҳам тез тез мешум сарша уже ҳаво гарм шудагия куда як ҳафта 2 бор мешум сарша барои ҳамин моҳош хушк мешанд ягон вақт аёдам мебурод масла кардан ва уже моҳош хушк шудагӣ ҳастай ин дафъа ҳаракат кунам аёдам набурояд масла кардам моҳоша мана моҳошам қа дароз шудагӣ ҳастай дӯстони азиз хебохай модароне ҳастанд ки вай мекунанд стрижка мекунанд моҳои кӯдакошона калтача нигоҳ медоранд хай ҳар кас ҳар хел ҳастай ман вай нестам хел нестам ки што бояд ки ҳама духтарон моҳошона дароз кунанд не умуман намехел дӯстони азиз нози моҳош камтар хушк шаванд қабатош баъд муша якта мебофаму хоб мерад соат 10:30 11 шудестай қариб гӯем дрот хоравад пага саҳри садик рафтан дар корай ва баъд сади ки сиёвуша аёдам биромадай гӯем шавҳарам рафтан маориф ҳоли сиёвуша 1 моҳ паси дига баъд қабул мекунанд барои ҳамин гуфтанд ки 1 моҳ пас баъд биёед ҳоли 1 моҳ пас рафтан дар корай бо пурсидан дар кор ки мисалан очереташ омадагӣ аста ё ки не умуман барои ҳамин хотир ждат кардан дар кор бо 1 моҳи дига як 15-20 июнда рафтан дар кор гӯем 1 моҳи дига бо ждат мекунам ки то ки вай моҳош чӣ бахи сафед пати вай полотенца ҳамин мӯйсари нилуфарда ягон сафедак бинам агар талхкаф мешавам исто охи ман кани я бор об пахезад ман моҳоша бинам чӣ хел дароз шудагия рост истад кани воҳима чи як нохуни пош камтар сирх шудай ҳавая нағз кардам воҳима ҳами хел ҳиссиёт ки почаш как будто кор намекунанд я рост исто охи моҳота рост парто ман бинам моҳош чӣ қадр рост шудагӣ ҳастанд
Ось багажта шона карданаше бадгу. Кане? Ана. Диден? Вохима. هیچ شدگی نیست اگر من همینجا پوچش ای قاقس آنا سرخ شدگی هسته تمام کنیم پشتشه گردوند خوش رو اکو ارکگی نوز و نوز من نگاه کن کنی نیلوفر این مالکو نمیخواد چی میخواهد با؟ تو چی میخواهی؟ تو چی میخواهی؟ تو کشه میخواهی؟ بیاین همین کتی ولوگا با آخر رسونیم راستی کب نمیدونم که چقدر سیوم کردگی هستم تو کشه میخوری؟ ماشا نه اتو؟ چخالی کشه؟ کشه خالیشو میخورم هیچی نیست نگولی من مارکوف توزش بکنه بی не вкусная не сладкая не зрелая دیدی خیر دوستان عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنین رئیس دیگری سیاوش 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 خیر نگفتی که سیاوش خیر ماما شاف چیه؟ نخود چوکده؟ نخود نخورده؟ ها تو میخوری؟ مامدیس رفته کی رفته؟ آیا